وزارتی اموری داخلی تاجیکستان نواری ویدیویی ҷавонзани тоҷикро нашр кард ки ҳангоми қасди худкушӣ 3 фарзандашро ҳалок кард вале худаш зинда монд. дафтари матбуоти вазорат рӯзи 8 июл бо нашри видеои бозпурсӣ Парвина Абдуллоева сокини 35 солаи ноҳияи Ёвон аз тариқи телевизиони давлатӣ гуфт ки ӯ ба сабаби ҷанҷол бо шавҳараш ва аз рашк хостааст худу фарзандонашро бикушад. ба гуфтаи муфаттишон Парвина Абдуллоева баъди тамошо додани Оминаи 5 сола, Маҳинаи 6 сола ва Зиёвуддини 7 сола дар душанбе онҳоро ба назди наҳри Ҳисор оварда ва худро ҳамроҳи кӯдаконаш ба об андохтааст. ҳар се ҳаминоро аз чо хеле гуза партофтӣ. баъд фарзандоту нагуфтанд ки очо накинохтӣ. бачаам чағир қағамам додидам бахом партофтӣ. ба чӣ мақсад партофтӣ ҳамин кӯдаконро ба анҷа? охи намегуфтам шукрона дадам молал. гурӯҳе аз ҷавонон ин моддаро аз об берун карданд вале кӯдаконашро наҷот дода натавонистанд. алайҳи Парвина Абдуллоева бо иттиҳоми қатли кӯдакони ноболиғ парвандаи ҷиноӣ боз карданд.